Алхамдулиллахи Раббил Аламин. Вассалату вассаламу аля Мухаммад ва аля али ва сахби аҷмаин. Бародарон ва хаврон азиз, суоли дигар аст. Ҷумлаи астағфируллоҳ ва атубу илайҳ чӣ маъно дорад? Бародари азиз, маънои ин ҷумла чунин аст: аз Худованд барои гуноҳонам омӯрзиш мехоҳам ва ба сӯи ӯ тавба мекунам. Астағфируллоҳ гуфтан ин тавба кардан аст. Ва атубу илайҳи ба сӯи ӯ тавба мекунам. Мисол, ҳамин калимаро гуфтан астағфируллоҳ ва атубу илайҳ чандке ки мо бисёр бигӯем саҳару бегаҳу рӯзона, ҳамин қадр барои мо хубтар аст. Мисол, одаме ки тавба мекунад аз гуноҳош, ӯ монанди ӯ одам аст ки гуноҳ накардааст. И ҳадиси пайғамбари Худо алайҳи салату вассалам: ат-таибу мина занби каман ла занба лаҳу. Одаме ки тавба мекунад, монанди ӯ одаме аст ки гуноҳ надорад. Парвардигорам моро аз одамое кунад ки ҳар рӯз саҳару бега 100 бори тавба мекунем барои амалҳои мо, гуноҳҳои мо ки мо кардагем. Валҳамдулиллаҳи Раббил Аламин.